малика очилова баробари садҳо нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи дӯстӣ бо омодагии том барои ширкат дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҳозир гардид. ӯ соли 2020 дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст фаъолона ширкат варзида дар даври ниҳоии он аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон сазовори мақоми дуввум гардида буд. имсол бошад дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи химия ҳамроҳи омӯзгоронаш омодагии хуб гирифтааст. мо хонандагон ва донишҷӯён доимо талош меварзем ки дар сатҳи баланд дониш андозем ва ин гуна озмунҳо барои мо фурсати хуберо фароҳам меорад ки бештар дониш гирему барои гулгӯшкуфоии ватани азизамон хизмат бирасонем. дар соли 2020 ғолиби озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷои дуюм аз номинатсияи адабиёти ҷаҳон гашта будам. дар ин озмун ман аз номинатсияи химия иштирок варзида истодам. мувофиқи маълумоти масъулини шӯъбаи маорифи ноҳияи дӯстӣ соли гузашта дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҳамагӣ 260 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок намуда буданд. имсол бошад 470 нафар довталабон ба қайд гирифта шуданд. озмунҳои ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат ки бо ташаббус ва сарпарастии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардида истодааст, соласол миёни аҳли ҷомеа бахусус хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи дӯстӣ маҳбубияти бештар пайдо менамояд. аз ин рӯ омӯзгорон низ барои омодагии хуби муҳассилин ба ин озмунҳо талош менамоянд. дар саросари муассисаҳои таълимие ки дар ҳудуди ноҳия ҳастанд 470 адад маҳфилҳо арзи ҳастӣ доранд ва дар он ҷо омӯзгороне ки истеъдоди баланди омӯзонидан ва таҷрибаи кори бузург доранд ба анамин хонандагон ба анамин иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст илм фуруғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман дарс мегӯянд. баъри дар сатҳи лозима баргузор гардидани сатҳи ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ва ширкати озоду баҳогузории шаффофи малакаву дараҷаи дониши хонандагон аз рӯи номинатсияҳои муқаррар гардида шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. гуфта шуд ки акнун нафароне ки дар ин даври озмун ғолиб меоянд барои иштирок дар сатҳи вилояти он ҳамроҳи омӯзгорон омодагиҳоро боз ҳам ҷиддӣ ба роҳ мемонанд. зеро иштирок дар озмуни мазкур баҳри рушди тафаккури зеҳнӣ тақвияти илмомӯзӣ ва сатҳи навовариву ихтироъкории насли наврасу ҷавон ва амалигардии нақшаву барномаҳои марбут ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф мусоидат менамояд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи дӯстӣ барои барнома